ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. ҳозир мехоҳам аз бозори Корвон 8 дарвоза тарафи пажарка анами намуд спортивкаи туркиро нишон диҳам балшмеркаяй то за турецки. Нархаш 450 сомонӣ. Размери калон мондагия, размери 54-56 мешава. Материалаш беҳад фасон, ино на пад мезананд на дигарчи. бисёр хушрӯсангошон ҳамашон сваровски. Рисункаш ва надписаш бо сангои сваровски оро додашдаги ҳам дар брукш ҳастай, ҳам дар худи анамон спортивка. Дар ҷои анамин костюмчаҳои беостине ки мебинед, жилеткаҳо зарду анами военный цвето ҳаст. ана ин кадомаш ки мех дора, ино тройкаян, туркиян, 450 сомон то размери 50 дира ҳастай. Вайшон материалшон бамбукай кирташаву эзорша эҷада боша. ана ин зарду дигар военный жилетка бошад. нархошон 180 сомонӣ то 50. на марҳамат бо 450 сомона ҳастай. двойка ва тройка эҷада боша бо двойкаи балшмерка ҳастай. и бори Узбекистон тагиш не фақат анами болошай, баъд поча дора. кофточкаш дигай. нархи вай бошад 280 сомонай. марҳамат, агар касе ки дар Тоҷикистон боша метавона биёя Корвон тарафи пажарка 8 дарвоза 1 ряд. ҳамин чизора пайдо карда метавонад.